Салом алейкум бародаро, салом алейкум хоҳаро, салом алейкум бародарои дурай ватан. Қати Шаҳрёр боло якчанд проект да кор кардастем. Чанд рӯз шуд бигем ман хов мекунам, Шаҳрёр хов нестай. Ҳамиҷа да калав пӯст задастем. Ҳамаи чӣ барои як мақсаде ки Шаҳрёр боло як чанд проект да кор кардем. Шаҳрёр се-чор проект да кор кардем ва барои бигем бия проекти мо да дохил мешава мини сериал, правильно брат? Аз сабабе ки бигем актёр, бигем актёрои профессионалӣ да бигем мора буҷетмон позволят намекунад ки бирем фалон да файрот кунем биёя. Мо да талантҳои дар корам ки мақсад желанка дорам ку мақсад бо ту суҳбат шавем. Талантҳое ки хован ку ждад мекунан, хичон ба хичон сиёмка мекунан, видео мекунан. Хачи хеле ози инстаграм сусам ча блогеро чихе мисол видео мекунан, ҳаракат мекунан. Уна я вақам хеле батл буд ку кӯдакон хичон сиёмка мекардан дар интернет, хичон ба хичон батл мезадан. У маълуме ки завқ дора. Ин ки ба ё хован ай сабабе ки намедонанд куҷо абрашад кунанд, намедонанд мақсад чихе сиёмка кунанд, чӣ кор кунанд, чӣ кор накунанд. Барои ҳамин амода как раз ҳунарманд дар корай, актёр дар корай, одамое ки ҳами камера изона мекашанд, мақсад как кор мекунем болошда мақсад дуруст қайд кард. Ҳамиҷа Шаҳрёр намедонад чихе камера кунанд, намедонад чӣ камера кунанд. Барои ҳама одамо мо чӣ дорем бародаро? Сценарий навиштагӣ дорем тайёра ва медонем ки чӣ хели камераш кунем ва медонем ки инами тира мо медонем ки чихе ситора кунем. Барои ҳамқа абрашатса ки номероро ҳамо мемонем, инстаграм аз страничкаш ҳам мемонем, директа навис удобнит боша навис. Инамҷада мо ждатет мекунем, инамҷада як мини кастингча Шаҳрёр мегзаронад. Гузашти мумкин главни рол да ти ва давомда бигем ролои дуюмдараҷада бо дига одамо. Барои ҳамқа муроҷиат мо барои ҳамия ки агар на танҳо мақсад актёрӣ, инчунин блогерӣ ҳам мода дар кора. Мо мехоҳем командаи худмона ҷамъ кунем. Мо мехоҳем ки як дасташем, як командашем ки албатта мақсади ҳамаи худмон бигем ки пеш рафтан соҳиби як чишидан ай. Барои ҳамқа муроҷиат кунем. Шаҳрёр ҳами авлод медиада ҷавоб мета ё страничкаи Шаҳрёр хича мемонем ва номерои телефон ҳам мемонем. Нависем бародаро, муроҷиат кунед. Мо да имина ту талант дар коре ки биёй мо таланти тира дигарода муаллифӣ кунем. Чӣ гуфтанӣ брат? гуфтанем ки ая ҷиҳат бигирем акаку нигоҳ карда ҳамо одамо ҳичи намерава, фақат ҳам ҳаму таланти хичона, завқи хичона мақсад чӣ хеле орзу доранд. Бисёр ҳастанд, бисёриҳо мақсад хеле орзу доранд ки ҳами соҳада як чи нишон бутанд. ҳам туда чихе зурае ки мисоли гап камера намеёрӣ қатӣ, сум дар кор нестай, ҳичи дар кор нестай, ту фақат меёй қати мо як команда мешем, мақсад мо як команда ташкил карданем. Бо агар ягон духтарак дигаам боша абрашад кунад бисёр хуб мешавад, барое ки духтаракам дар корай, мақсад ягон духтарак боша, мақсад як команда мешем, як команда мешем. Хай чанқа пай орзумо мешем, пай орзумо мешем. Насиб иншоалло звезда мешавем. муроҷиат мо барои ҳам қабд бародарое ки мақсад желанкаи актёрӣ дорем, мехоҳем кино да иштирок кунем, марҳамат кунен. номеро ҳами поён да мондагиай, поёни видео да номероро мемонем, ссилкаи канала мемонем. Бидроен номеро да занг бизанед ё ки директ да нависен, мо ҳатман шуморо ждат мекунем. ҳамҷада обод бошен, саломат бошен. Агар акаҷон бахшиш, агар пацаное ки ҳам бачаҳое ки мақсад уже чеҳраи шинохтан, мисол мешиносаншон каму беш инстаграм да мақсад ҳаракат доранд, агар аю бачакорам боша ора мақсад хоҳиш мекунем хоҳиш мекунем ки мақсад биёям хати мо ҳамкорӣ кунанд. мо мақсад ба назар мегирем, нодида наеброем. Короче тамом биёем мақсад. Зинда бошем. Паротон ба худо.